Портери навбати вагон 2011 739 70 90 CRD 126 7000 сиам бо савдо мешавад. Рафтем салон ба. Имрӯз ҳам қабаташ ба калимаҳои русия медароем, бинобар ин ки бародарое ки берун аз Тоҷикистон ҳам дархост карданд ки русӣ гап занем. Хоб, ҳозир азги бояд бо русӣ такрор мекунем. Вагони 2011 739 70 90 100 тысяч сомонов на по доллар сейчас по курсу доллара получается у нас 9,5, примерно так получается. Так что пошли в салон. Другие братья сказали, что поподробно скажите, там объем двигателя у всех портеров 2,5. У нас электропакет, центрозамок, переключатель боковинок, спальник тоже есть. Потолки у нас, потолки у нас видно, но сказали, что чисто так. Друзья, секунда внимания. Ваша подписка и один маленький лайк очень сильно помогут продвигаться этому видео. Спасибо вам за него, вы крутые. Поехали дальше. По приборам у нас пробег 247 тысяч километров, а у нас прибор кондиционер, обогрев сиденья, обогрев боковинок, противотуманок есть. Скорость механический. Пятикатные. Хайко тоҷикӣ буда гиста. Спальникаш ҳаст. Спальник дора, потолоко тоза. Потолоко тоза, анчики хоб кондиционер дорем, обогрев сиденья, обогрев боковинка, обогрев кондиционер, противотуманка ҳаст. Скорость механик 5 таи. Пробеги мо 247 ҳазорта нишон дод боз. Пробег 247 нишон додааст. Анча чиқни ки гуфтем, ду электропакет, центрозамок, переключатель боковинка ҳаст. Мана ин бирка. Мана ин бирка. Так, размер передней шины у нас по заводу 15, а задний 12. 12 вот. Задний чистый. Тоҷикӣ будагиса. Баллонои пушт 12, баллонои пеш 15, протекторҳои баллонои пушт топа тоза, мана дандонаш този нақс. Протектор тоже у нас новый, заднее колесо новое. Заднее колесо новое. Сейчас. Вот. А грузоподъемность у нас стандартом, по стандарту завода у нас получается 1000 килограммов. Поэтому те, которые спрашивают, сколько у него грузоподъемность, ну, вы можете до 3 тонны можете нагружаться там по своему усмотрению, страх. Передние шины у нас среднее состояние, а задние новые. Вот крошки тоже видно на краске, классно смотрится. Намудои торпеда. Нужно сказать длину самого борта. У нас длина 2,17, 2,70, 2,70, 2,70 получается у нас длина самого борта. Дарозии борт 2,70. Асабеки спальникаш ҳаст барои ҳамин. Бояд маълумот такрор кунем. Вагон 2011 739 70 90 100 000 CRD 126. Объёми мотор 2,5, вай ба раҳи рост ба бебор 10та мехӯрад, бордор 12та. Дизел. Хеле ки бародаро пустанд, подробно ҳамаша гӯед. Объем двигателя 2,5, дизел. На 100 километров у нас получается на прямой дороге без грузов 10 литров, а с грузом у нас получается 12 литров. Так что можете позвонить, поторговаться. Портер навбати вагон 2013 731 27 71 CRD 133 105 000 бо савдо мешавад. Хоб, морди навкисон рафтем, салом ба. Намудои обшивка, ду электропакет, центр замок, переключатель боковинка, намудои сидени, спальникаш ҳаст, ҳа. Потолоко тоза, пробеги мо калид нест аст. 314 000 километр пробеги мо. Анҷа кондиционер, обогрев сидени, обогрев боковинка аст, скорость механик шиштаи. Скорость механик кини ҷоно? Манам берка. Ама ҷош? Родной заводской усян. Балонои пеш неги нағз бас. Ҳа, балони пеш нағз будааст. Дандонош този нағз. Балонои пуштам дандонош ганда не. Балонои пуштам ганда не зу. Намудои борт мана. Намудои борт. Намудои борт. Вазн бардориш 1000 як тон декун 1000 килограмм. Балони пуш размераш 12, балонои пеш 15. Объёми мотор 2.5, раҳи рост ба 10 та мехӯрад, бордор бошад 12 та мехӯрад ва я дизела. Мана спальникош ҳаст. Спальникош ҳаст. Ҳозир бо маълумот такрор мекунем. Вагони 2013 731 27 71 105 000 кисан, 105 000 кисан боз савдо мешавад. Портери навбати вагон 2012 883 13 13 CRD 133 105 000 кисан морди навкеди. Хоб, рафтем салон ба. Намудои обшивка, ду электропакет, центр замок, переключатель боковинка, намудои салон, спальникаш нест, борташ дароз, потолок тоза. Потолок тоза. Инҷа чӣ шуд дӯст? Пробег 183 ҳазор та нишон дод дӯст. Ин приборомо кондиционер ҳай, обогрев сиденья, обогрев боковинка ҳай, скорость механик шиштаи. Скорость механик шиштаи, якон на русском, да? Спальника у нас нету. Борт длинный, 3,15 получается по размерам. Вот бирки, можете посмотреть сами, 2012 год. Так, у нас протектор переднего колеса чистый, размер 15, размер заднего колеса 12. Протектор тоже все нормальный, зубки есть, ну, якобы. Вот у нас грузоподъемность 1000 килограммов, тонну, стандарт, заводской стандарт. Можете побольше там взять. Баллонои пуш протекторош този нағз мана. Протекторо този нағз. Баллонои пеш чӣ хеле ки дидем ҳозир, баллонои пешам протекторои зӯр буд. Канакаҷо? Намудои обшивка, намудои торпеда мана. Намудои торпеда. Салон, намудои салон, сидениҳо тоза ҳамаш. Сидениҳо тоза. Мана протекторои баллони пеш зӯр, нағз. Ҳозир бо яба маълумот такрор мекунем. Маълумот такрор мекунем. Вагон 2012 883 13 13 CRD 133. Метавонед занг занед, савдо кунед, гиред. 105 000 хусусиян. Вагоны 2012 883 13 13 CRD 133 100 105 тысяч. 105 тысяч получается у нас, ну, 10 тысяч долларов по курсу долларов. Можете позвонить, узнать. Портер набуди вагон 2006 820 04 94 интеркулер 110 110 ҳазор сиён бо савдо мешавад. Рафтем салон ба. Намудои обшивка, ду электропакет, центр замок ҳай, переключатель боковинка ҳаст. Намудои сидени ганасах ҷокер хагабишна задагӣ, спальникаш ҳаст, борташ 2,7, 2 метру 70 сан. Размерҳои ҳамин бортам зарур баъзе бародарова ҳам ба ман гуфтам. Так, пробего 252 ҳазорта нишон дод дӯст. Инҷа приборомо кондиционер, обогрев сиденья, обогрев боковинка, ҳаст скорость механик, панҷтаи, спальникаш, намудои спальник, намудои спальник. Борбардориш як тон, манин биркаш. Мана ин бирка. Намудои баллонои пеш, размераш 15, протекторо средний ҳолат. Размерои баллонои пушт 12, протектораш този нағз будааст. Мана дандонош ҳамаш қирачаҳош ҳаст, зӯр. Яшукчашам ҳаст, яшукчаш ҳаст. Намудои ваяш дизел, раҳи рост бебор 10та, бордор бошад агар 12та мехӯрад. 12та мехӯрад. Ҳамин бародар, якте бародари мо пурсанд ки ҳамин хел чизоя гӯйдагар беҳтарин буд гуфта, яъне ки аммо маънои гапашон декун хай сали груби када фаҳмондану масали вая маълумоти ваятон кам гуфта. Хай хулас. Объёми двигател, яъне ки объёми мотор 2.5, 12та мехӯрад, як тон мебардорад. Намудои обшивка, нархаш 110 ҳазор ман. Намудои салонаш тоза нағз, тоза нағз. Обшивка, торпеда. Хуб, бояд бо маълумот такрор кунем. Чорта калимаҳои русӣ мо кам шуд. Ҳозир бояд бо калимаҳои русия бо ҳозир барқарор мекунем. Так, вагон 2006 820 04 94 интеркулер 110 ҳазор сом бо савдо мешавад.